Салом алейкум, Наталья саломат ва хонова сарвалом бошед. Ман бе бозича калон шудам. Бозича надоштам, бозичаи наз намедидам. Чунки бо ман падарам ҳар вақте ки аз кор меомаданд, ман ду хоҳарамро ба навбат дар тои китфашон гирифта дар гирди ҳавлӣ бозӣ мекарданду хурсандӣ мекардем бо падарам. Ман меҳру муҳаббат аз падару модарам ки бо пуррагӣ ки мегирифтам, ба ман бозича дар кор набуд. Ман бозича бозӣ намекардам. Ман вақто ки пеш аз мактабхонӣ аллакай чӣ мекардам, чӣ мегӯянд, китобҳо қатъи шавқ доштам, ки китоб бигирам, хонам. 5-6 сола будам, мехостам, ки китоб гирам. Баъд бародарам ба ман ҳарфҳоро нишон медоданд, барои мактаб рафтан тайёр мекарданд. Ман буғчаи кӯдакона, мо дар оиламо ягон кӯдак буғчаи кӯдакона рафтагӣ нестаем. Манам рафтагӣ нестам буғчаи кӯдакона. Маро бародаронам пеш аз мактаб ҳарфҳоро вай кардан нишон доданд. Вақте мактаб омадам, аллакай ҳарфҳоро баъзиашро медонистам. Муаллима мегуфтанд: "Офарин, қанотазан." Ман китоб дар хонам як кичик калом китоб буд, ҳамон китоб медидам, ҳавас мекардам, ки манам кай китобхон шавам, кай китобо гирифта хонам. Бародарам мехонам, ҳавас мекардам, ки онҳо мехонанд, ман хонда наметавонам. Мегуфтам ман тез китобхон шавам, китобе гирифта хонам, орзу мекардам, ки китобе гирифта хонам. Вай майда будам, 5 сола будам, аллакай нигоҳ мекардам, орзу мекардам, ки дар ёдам ҳаст орзуям, китобое гирифта хонам. Вақте мактаб маро ба мактаб бо бародарам рафтам. Маро падару модарам мактаб бурданд. Хело мегӯянд, ки маро отам бояд мактаб бара, очам бара. Не, ман хело чиё набудам. Мегуфтам, касе ки маро мактаб бара, тез мактаб равам, мактабхон шавам, китобҳоро бояд гирифта хонам. Шкаф пури китоб, бояд китоб гирифта хонам. Баъд бародар хурдӣ мегӯфт: "Ак синфи як рафтӣ, дарав китоб гирифта намехонӣ? Синфи 2, 3, 4 шавӣ, баҳо китоб." Не, ман синфи якимда бояд китоб гирифта хонам. Хеле бародари хурдим қатъи вай мекардам. Баҳс мекардам. Кӯдаки хеле баҳсбарак будам, бурдагӣ будам, баҳс мекардам бо бародарам. Аз хурдӣ хеле баҳс мекардам. Хоб, баъд мактаб рафтам. Муаллимаи аввалинам ёдгоро Хайринисо, чӣ соли дар ёдам нестае. Ёдгоро Хайринисо муаллимаи аввалини ман. Ман онро то ҳолам дӯст медорам. Доимо дар ҳаққаш дуои хайр мекунам. Беҳтарин муаллима, беҳтарин ва аз ҳама беҳтарин муаллима дар олам кас будан, дар ҳамон вақти дарс кор мекардагӣ, даштам таълим ба мо медоданд. Ба мо на ҷанг мекарданд, на дод мезаданд, намегуфтанд, ки ту чӣ ба ин хешишдам. Ҳамчун меҳр модарвор бо мо рафтор мекарданд. Модарвор бо мо рафтор мекарданд, муомалаи хуби инсонӣ доштанд. То ҳолам дар пеши рӯям ҳаст ҳамон суханҳои меҳрубононашон. Агар муаллимаи муҳтарам, агар шумо зинда бошед, маро дида истода бошед, ман аз шумо як ҷаҳон миннатдорам. Ило 100 сола шаyd, пас аз он пир шавед. Ман шуморо беҳад доштам ва дӯст медорам. Зинда бошед, 100 сола шавед. Агар набошанд, фарзандонашон агар маро бинанд, раҳмати қиёмат ва шоистаи ҷаннат шуда бошанд иншоаллоҳ. муаллимаи муҳтарамаи ман ёдгоро Хайринисо бисёр муаллимаи меҳрубон буданд. Моро ҳамчун модарвор вай мекарданд. боре дар ёдам аст, ки оча гуфтагӣ будам. Оча дар хона, ман муаллима, мебахшед. Ё ман оча гуфтагӣ будам, хоҳарам гуфта, дар ёд нест. Лекин ки ман ба фикрам, ки оча гуфта буданд. Як бор оча дар хона, ки хоҳарам гуфта, ки оча, ҳанамиш дар ёд нест. Лекин модарвор бо мо меҳрубонӣ мекард. баъзе ҳамин хонандаҳои синфи яку вақте ки мактаб мераванд, ку нохост муаллимашон оча мегӯянд. медонед барои чӣ? Барои ки модарвор меҳрубонӣ кард. Дар назарам ки модараш менамояд, оча мегӯяд. нохост. ҳамин гуна мисол ки орзу мекардам аз 5 солагиам, ки китоб бояд хонам. Китоб, ҳамин китобҳоро бисёр нигоҳ карда орзу мекардам аз 5 солагиам. баъд бинед, ки ман аз фарзандон 10-ум фарзанд мебошам дар оила. ҳамин ман бо Саидмурод Давлатов ва бо бисёр ҳамин одамои донишмандо таърихи ман монанд аст. Саидмурод Давлатов модараш дар 10-ум фарзанд мебошад ва Саидмурод Давлатовро инчунин модараш дар 40 солагӣ ба дунё овардааст. манро инчунин модарам дар 40 солагиш ба дунё овардааст. ман инчунин фарзанди 10-ум мебошам дар оила. Лекин модари ман фарзандош ки аз дунё гузаштагиа, аз фарзандони зиндааш ман 5-ум фарзанд будам. аз фарзандои таваллуд ба дунё овардааш ман 10-ум фарзанд будам. мисли Саидмурод Давлатов ва бисёр олиморо ман дар ютуб тамошо мекардам. Модарошон 10-ум фарзанд мебошанд ва дар 40 солагиашон ба дунё оварданд. Маро инчунин модарам дар 40 солагиашон ба дунё оварданд. нисбати 40 солагӣ олимон исбот карданд, ки кӯдакеро ки модар дар 40 солагӣ меорад, ба дунё меорад, он кӯдак нобиға ба дунё меояд. гений ба дунё меояд. ҳамин аст, кӯдаки нобиға мешавад. Ба дунё меояд, лекин онро тарбия хуб кунанд. мисли маро тарбия хуб доданд. ман кӯдаки донишманд аз 5 солагим орзу мекардам китоб хонам. аз 5 солагим. дар он вақт ҳама 5 солагӣ дар ҳама ҳолат кӯдак дар 5 солагиш фақат мехоҳад бозӣ кунад. кӯдакҳо қади бошад, ки ман китобро нигоҳ мекардам, ки
کی ما هم کتابای دیگه میخونم. من این گونه بودم از 5 سالگیم. خب باز با ویدیو ثبت میکنم دومشو. خب میادرم شما